дар рӯзи чоруми чемпионати ҷаҳон оид ба бокс тоҷикистонро се варзишгар намояндагӣ кард. Дар вазни то 48 кило варзишгари мо Меҳрон Сафиев бар муқобили намояндаи Ҳиндустон Кумар Говинди ба ринг баромад, аммо бо қарори якдилонаи доварон бо ҳисоби 5-0 аз ин ҳарифаш шикаст хӯрд ва ширкаташро дар мусобиқоти қаҳрамонии бокси ҷаҳон дар кишвари Ӯзбекистон анҷом дод. Дар вазни ҷамъи 90 килограмм Муҳаммад Аброриддинов низ дар ин рӯзи рақобатҳо бо варзишгари Ҳиндустон Морендер Наренда нерӯ санҷид. Ин аввалин вохӯрии Муҳаммад Аброриддинов дар чемпионати мазкур ба шумор мерафт. Ин варзишгари кишвар низ баъди сипарӣ шудани се раунди қуввозмоӣ бо ҳисоби 4-1 мағлуб гардид ва аз ҳаққи идомаи рақобатҳо маҳрум шуд. дар рӯзи чоруми рақобатҳо умеди мардуми Тоҷикистон бештар ба муштзани муваффақи кишвар Баҳодур Усмонов равона гардида буд. ҳарифи Баҳодур Усмонов дар даври дуюми мусобиқот Муҳаммад Алкасба аз Урдун ба ҳисоб мерафт. рақобати варзишгарони вазни то 63,5 килограмм дар се раунд пуршиддат ва ҷолибу диданӣ сурат гирифт. дар раунди аввал Баҳодур Усмонов ба иштибоҳҳои зиёд роҳ дод ва бартариро ба ҳарифаш вогузор намуд. дар раунди дуюм Баҳодур баҳодурона рақобат кард ва бартариро ба даст гирифт. барои ин ҷуфт раунди сеюм раунди ҳалкунанда гардид ва охирин имконият барои баромадан ба даври баъдӣ буд. аз ин имконият варзишгари мо хуб истифода намуд ва ниҳоят дастболо шуд. ин дуюмин пирӯзии муштзани мо дар чемпионати ҷаҳон маҳсуб мешавад. хотиррасон мекунем ки Баҳодур Усмонов рақобати аввали худро бо Алекс Исенди Мишел аз Танзания доир карда бидуни имконият бар ҳарифаш бо ҳисоби 5-0 дастболо шуда буд. ҳамакнун ин муштзани маъруфи кишвар муборизаро дар даври сеюми чемпионати ҷаҳон идома медиҳад. имрӯз яъне дар рӯзи панҷуми рақобатҳои чемпионати ҷаҳон оид ба бокс Тоҷикистонро Давлат Болтаев ва Асрор Воҳидов намояндагӣ мекунанд. мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон оид ба бокс бо иштироки 538 варзишгар аз 107 кишвари дунё дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон то 14 моҳи май идома мекунад.